ҳамзамон дар назди майдони парчами давлатии ноҳияи Деваштиж низ маросими бошукӯҳи гусели наваскарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон бо иштироки васеъи ҷавонон, падару модарон ва сокинони ноҳия баргузор гардид. таъкид гардид, ки ташкил ва таъсиси қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон тавассути сиёсати хиратмандонии пешвои миллат, сарфармондеҳи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар як давраи кӯтоҳ ва хеле душвору сангин ба вуқӯъ пайваст. боиси ифтихормандӣ аст, ки имрӯз мамлакати мо тамоми марзу сарҳади давлатиро пурра ба қувваи худ муҳофизат менамояд. хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон мактаби олии обутобу зиндагӣ ва касби камолот ба ҳисоб меравад. бояд қайд намуд, ки баргузории ин тантана ба хотири хизмат кардан дар сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, саф оростани ҷавонон аз он гувоҳӣ медиҳад, ки маҳз сиёсати хиратмандонии пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беҳтар шудани шароит дар қисмҳои ҳарбӣ ва такмили малакаи касбии афсарони кишвар водор кардааст, ки ихтиёран ба хизмат раванду собит намоянд, ки ҷавонони ноҳия дар ҳама ҳолат омодаанд ҳомии хоки поки сарзамини аҷдоди худ бошанд. ҳамзамон ба якчанд нафар наваскарон шаҳодатномаи ронандагӣ аз тарафи муассисаи давлатии мададгори мудофиаи ноҳия супорида шуд. баъдан чун анъана маросими нонгазонӣ баргузор гардида, модарон бо нияти нек ба фарзандонашон хизмати содиқонаро таманно намуданд. дар қисмати фарҳангии маросими гусели наваскарон ба хизмати ҳарбӣ, санъаткорони бахши фарҳанги ноҳия барномаи рангинии фарҳангиро бо сурудҳои ватандӯстона манзури иштирокчиён намуданд.